расман муҳорибаи рейтингӣ дар вазни вазин байни сеюм рақами рейтинг Сергей Павлович бо рекорди 17.1 ва чорум рақами рейтинг Кёртис Блейдс бо рекорди 17.3 рӯзи 23 апрел дар турнири UFC Fight Night. Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. Барои пешравии канали мо лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависед. Дана Уайт гуфт ки кадом вақт реванши Ислам Махачев ва Александр Волконовскиро ташкил мекунанд. вақте ки шумо супер муҳориба ташкил мекунед, шумо натиҷаи аз ин муҳориба дида зуртарашро тасаввур карда метавонед ё не? вақте ки тамоми ҷаҳон баҳс мекунанд ки кадоме аз онҳо ғолиб шуд. ин супер муҳорибаи ҳақиқие буд ки статуси худро 100% тасдиқ кард. ҳозир мо бояд муҳорибаи Волконовский ва Родригесро ташкил кунем. мебинем ки Ислам чӣ нақша дорад ва муҳорибаи навбатии худро бо кӣ гузаронидан мехоҳад. аммо мо ба Яир Родригес бояд ки муҳорибаи унвонӣ диҳем. ӯ ҳамон шом ба октагон баромада ғалабаи боваринок ба даст овард. барои ҳамин Ислам ва Волконовский бояд ки дар вазнҳои худ камарбандҳои худро зидди довталабон ҳимоя кунанд ва баъд мо реванши онҳоро ташкил мекунем, гуфтааст Уайт. бале дӯстон, ин кори дуруст мешавад, чунки ҳамаи довталабон сазоваранд ки барои камарбанд муҳориба гузаронанд. президенти ташкилоти IMC Fight Night Камил Гаджиев дебюти Нурулло Алиевро баҳо дод. биёин суханҳои ӯро гӯш мекунем. Нурулло вазни даркориро карда тавонист, чунки зинаи ҷавобгариро дар UFC мефаҳмад. ӯ медонад ки бо вазни худ бояд ки ягон гуна барнома дошта бошад, чунки вазн барои ӯ доимо проблема мешавад. дар вазни 70 килограмм ӯ ҳамеша аз рақибони худ ҷисман волотар аст. худи баромад маро ҳайрон накард. баъди 2 сол Нурулло бояд ки бо ҷангварони тоб муҳориба гузаронад. рости гап баромади ӯ олиҷаноб набуд, аммо ин аввалин муҳориба буд ва на ҳар кас аз уҳдаи ҳаяҷон баромада метавонад. ӯ ин корро карда тавонист, гуфтааст Гаджиев. ва дӯстон, дар ҳақиқат на ҳар кас дар дебюти худ худро хуб нишон дода метавонад. илова бар ин боз бали ӯро кам карданд ва ин чиз Нуруллоро манъ карда натавонист. ин рӯҳан сахт будани Алиевро нишон медиҳад ва бо чунин бовариҳо ба қуллаҳои баланд расидан душвор нест. тобови ҷангори вазни сабуки UFC Рафаэл Физиев гуфт ки аз муҳориба зидди рақиби худ Ҷастин Гейҷ чӣ интизор аст. муҳориба бо Ҷастин Гейҷ барои ман девонавор аст. ҳоло ҳам боварии ман наомада истодааст ки мо бо ӯ меҷангем. Ҷастин стили хеле хуб дорад. ӯ бо қалби худ меҷангад ва ҳама он нафароне ки бо қалби худ меҷанганд ҳам камбудӣ ва ҳам бартарӣ доранд. аз ҳама камбудии калон ин аст ки ту танҳо бо қалби худ меҷангӣ. ана бартарии калон ин аст ки боварии туро ҳеҷ кас манъ карда наметавонад. шуъури ӯро шикастан душвор аст, қалби ӯро шикастан душвор аст. аммо агар ки шумо IQ хуб дошта бошед, пас шумо ин шахсро шикаст дода метавонед. ман бо ӯ бозӣ кардан мехоҳам ва ба мухлисон шоу нишон додан мехоҳам. дар ин муҳориба Ҷастин Гейҷ бисёр чизҳои навро мебинад, гуфтааст Физиев. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи Рафаэл Физиев ва Ҷастин Гейҷ аллакай рӯзи 18 март дар турнири UFC 286 баргузор мегардад ки муҳорибаи асосии ин турнир сеюм муҳорибаи Леон Эдвардс ва Камару Усман хоҳад шуд. ба фикри шумо дар ин муҳориба кӣ ғолиб шуда метавонад? фикротонро нависен, ҳатман дар канали мо обуна шавен. то боздид, хонободу сарбаланд бошен.